ҳамҷорон азиз, имрӯз 21 июни соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар зери ангури ҷавз ва ангури ҳусайнӣ ки ангурро ба пурраги касал зер кардаги аст. Касали шур зад мегӯянд ку оидиум. Манам хел ордак шудаги аст. бинед, акун инро ба гумонам ягон чи ёрдам намекунаду. ба ҳар ҳол ман ҳозир топазро дозашро мебардорам. барои чи топаз яъне ки дору, барои он ки топаз яке аз доруҳои сахттарин аст. мехоҳем ки амира кушад ами касалро. бинед, манамо овардем шараф дисанд аз ҷиянаморо хомток фармондем, аку метавона наметавона мо ёд додемша. ман ами касалиҳоро ҳозир шараф дисанд топаза бо моспилан алдараш карда мезанад. ин пакам хуш мекунем. ша се намуд хуш мекунем. гуфти ӯ гапои кӯчагӣ бор барака, аку се намуда хуш мекунем чиз шавад. барои ки ина куштан дар кори ин касалро. ин касал бениҳоят касали ганда аст. оидиум инро сиҳат кардан ғайри имкон аст. акун мо мезанем вайро доруро ва мебинем чӣ хел мешавад. ман якташро гирам, ҳозир як хушашро канда гирам. ана ин чӣ ангур аст? бинед, бинед, ҳама ордак задагӣ, касали оидиум яъне ҷилд задагӣ, шӯра задагӣ. ана инро мо ҳозир топаз 7 грамм дар 10 литр об хуш мекунем. импак хуш мекунем 7 грамм ва моспилан хуш мекунем бар зидди ҳашарот. ана амиро мо бояд занем, нест кунем. лекин гуфтамонам ки аллакай аз ҳад гузашта аст, дер кардем, анинаш тозатар аст. ва ҳозир заданро боз ба шумо нишон медиҳем.